ассалому алайкум ҳозирини гиромӣ, дӯстон, меҳмонон ва хешу таборони арҷманд. даруд ба шумо низ тағоҷони бисёр ҳам азизу қадрдони мо, устоди гироми қадри мо. хуб, баъд аз устодони бузург сухан гуфтан барои мо ҷавонон андаке мушкил аст, вале кӯшиш мекунем саҳи худро карда бошем. мардуми моро ҳикмати ҷолибест. ҳанӯз дар батни модар тифлро мегӯянд, худованд як ҷавҳаре ато мекунад. ҷустуҷӯю дарёфт ва сайқал доданаш минбаъд дар тӯли ҳаёт аз худи шахс вобастагӣ дорад. бешак устоди гироми қадри мо мулло Зуҳур Тоҳирӣ ин ҷавҳари худодоиро дарёфт, сайқалаш дод, азизи ҳамагон гашт. лоиқи бузургвор низ худ мефармояд: гар худо дар офариниш монд оҷизтар зи ман, ин ҳама аз ҷавҳари таби худододи ман аст. устод чеҳраашон нуронист, дили дарё ва таби худододӣ доранд. андешаву афкорашон покиза аст. дили пур аз шавқу шӯр дар синаашон метапад. устод мулло Зуҳур Тоҳирӣ табиби тавоност. нафарест соҳиб касб, соҳиб хирад, соҳиб мақом, наку ном, наку сиришт ва наку рафтор. ифтихори миллат, ифтихори мардуми тоҷик, ифтихори Тоҷикистон аст. бисёр мехоҳам сиришти устодро тавсиф кунам, аммо қудрат надорам. устодро шоири шерикалом Камол Насрулло бисёр хуб сутуданд. доруе ҳаст беҳтар аз сад дард, доруе ҳаст беҳтар аз сад шер, ҳаст шере ки беҳ аз сад доруст. ҳар ду дар як хазина кам пайдост, ҳар ду пайдо чо ганҷ андар туст. устод ҳикмати зиндагиро дарёфт. на, балки худ ҳикмати зиндагист, ҳикмати рӯзгор аст. ҳаёташ достони марди ҳақиқӣ, рӯзгораш китоби пурҳикматро мемонад. кору пайкораш ибратбахшанд ва намунаи таҳсин. онро бояд омӯхт ва ба дигарон низ талқин кард. зиҳӣ, мардуме ки дар роҳи илм ва саодати мардум ва одаму одамият қадам мениҳанд, барои дигарон намунаи ибрат мешаванд. чунин мардум дар ҳама ҷо азизанду комгор. номи устод мулло Зуҳур Тоҳирӣ бо ранҷу заҳматаш, бо осори мондагораш ҷовидонист. зинда бошед ағоҷони азиз, устоди қадрдони мо. шахсан аз номи худам, аз номи аҳли оилаи муҳаммадиҳо, махсусан аз номи падари бузургворам Абдулло Муҳаммадиев ва модари мушфиқу ғамхорам шуморо шодбош мегӯям. доимо сарафрозу сарбаланд, тансиҳату бардам бошед. ҷуз ин дуо дигар нагӯям ки худи устод фармуданд: эй ҳама мушкил зи ту осони ман, зинда бошӣ ҷони ман. бовар кунед дӯстони азиз, ин гуна шахсони ватандӯсту меҳанпараст дар ҷомеаи навини мо хеле кам ҳастанд. бубинед чӣ қадар барои ободии диёр саю талош мекунанд, мехоҳанд як гӯшаи диёрро обод кунанд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки мулло Зуҳур Тоҳирӣ, тағоҷони азизи ман, шахси меҳандӯст, меҳанпараст, қавиирода ва пеш аз ҳама инсони хоксору заминӣ ҳастанд. мо бо шумо мефахрем ва худо кунад ки 100 сола шавед. 130 гуфтанд аки афзалшо, 130 ба дарояд. муборак бошад ағоҷон.